ҳеҷгоҳ меҳру муҳаббати иззату эҳтироми инсониро фаромӯш кардан дар кор нест. ин навор тарбиявӣ ва ахлоқӣ аст. онро хонандагони синфи 11 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Хуҷанд омода намуда дар толор ба намоиш гузоштанд. дар толори мактаб соати тарбиявии умумимактабӣ гузаронда шуд. гузарондани соати тарбиявӣ дар ин мактаб аз ҷониби хонандагони синфҳои болоӣ моҳе як маротиба ташкил карда мешавад. ҳадафаш баланд бардоштани донишу ахлоқ ва ба ин васила тарбия намудани хонандагон ба рӯҳияи меҳнатпарастиву хиштаншиносӣ мебошад. ҳамчунин ба ҷо овардани эҳтироми калонсолон ба ҳисоб меравад. беш аз 3 сол мешавад ки дар мактаби рақами 16 шаҳри Хуҷанд ба ҷуз аз соатҳои тарбиявии муқаррарӣ ҳамчунин дарси тарбиявӣ аз ҷониби хонандагони синфҳои болоӣ гузаронда мешавад. ин дарси тарбиявию ахлоқӣ дар толори мактаб бо иштироки хонандагон баргузор мегардад ва он ба ҳукми анъана ворид шудааст. баъзан некиҳое ки мекунем мо бояд ки имрӯз кунем ва он аз суханони пешҳои миллат ҳам ҳаре ки шумо бархурдор шудтон ки қиблагоҳи мо ва шумо ин падару модар ҳастанд ва мо набояд ки онҳоро фаромӯш кунем. ҳар даме ҳастем мо бояд ки дар паҳлӯи падару модар бошем ва кори хайр кардан, некӣ кардан, арҷ гузоштан ба ин давлату миллатро мо набояд ки мо фаромӯш кунем. ман аз як чӣ бениҳоят ман хурсанд ҳастам. ҳафтаи гузашта синфҳои болоиро, ахсус синфҳои 11-ро ман даъват кардам. худатон огаҳам ҳастетон барои як нафар хонандае ки имрӯз як ба беморӣ дучор гаштааст ба кӯмаки мо як муҳтоҷ буд, дар як муддати кӯтоҳтарин як кӯмаки худро расонидон. ман аз ин хеле ҳам шод гаштам. ман хурсанд аз он ҳастам ки он наворҳое ки мо ҳар моҳ ҳамроҳи шумо тамошо мекардем, ин масъули ҳамун наворҳо ҳаст ки имрӯз мо як дили гарм дорем ба як нафар кӯмак кардан, як хайр кардан, як суханҳои хуб задан, муносибати хуб доштан. ин ҳамаш ман фикр мекунам натиҷаи ин наворҳо ҳаст. директори мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Хуҷанд Фарҳод Ғанизода мегӯяд ки ҳадафи асосӣ ин тарбия аст. натиҷаи дарси тарбияи умумимактабӣ боиси он гардидааст ки давоми беш аз 1 соли охир хонандагони ин муассиса ба кирдорҳои зишт, ҷиноят ва муноқиша даст назаданд. он ман бо як сарбаландона гуфта метавонам ки танҳо дар соли 2020 ва танҳо дар соли 2 моҳи соли ҷорӣ аз тарафи хонандагони синфҳои болои мо ягон нафар даст ба ҷиноят, даст ба қонуншиканӣ назаданд. ин яъне маълум гашт ки чунин соатҳои тарбиявӣ бениҳоят як самараи хуб нишон дода истодааст. яъне аллакай рӯз ба рӯз хонандагон аллакай фаҳмиданд ки танҳо бо хониши хубу аъло метавонанд як ба мақомҳои баланд сазовор шаванд. инчунин номи падару модари худ, номи миллати худро як муаррифӣ намоянд. ин аст ки як таи 2 моҳи охир дар олимпиадаи байналмилалии стемко 2 нафар ҳамун хонандаҳои диққатҷалбкунанда солҳои пеш буданд. аллакай ин маълум гашт ки аз фанни химия 2 нафар хонандаи мо соҳиби медали нуқра ва медали биринҷӣ гаштанд ва 2 рӯз пеш натиҷаи дигар олимпиада аз фанни математика эълон гашт ки 6 нафар ғолиби олимпиадаи математика дар олимпиадаи байналмилалӣ гаштанд. муассисаи таҳсилоти ҳамагонаи рақами 16 шаҳри Хуҷанд баҳри пешгирӣ аз ҷиноятсодиркунии хонандагон ва ҷавонон дарси тарбиявии умумимактабиро роҳандозӣ намуданд ки натиҷаи босамарро ба бор овардааст. гузориши Мафтунашкурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.